салом алейкум дӯстони азиз, ба шумо ҳастам Фозият Шаронский, мастери ширкати Атомӣ ва имрӯз суҳбат мекунем дар бораи пастаи ширкати Атомӣ. Нигоҳ кунед. Ширкати Атомӣ беҳтарин паста дорад, ки дар тамоми дунё машҳура. Дунё ва дар бораш дар интернет метавонед бихонед. Дар анҷа дар дасти ман ду намуд упаковка ҳастай, некин як хел пастай. Иҷода 4 дона ҳастай, 50 грамма, яъне ки дар намуди коробка 200 грамма ва инамиам 200 грамма. Одамое ки оилавӣ ҳастен истифода мебаред, шумо да выгодна анами тюбики 200 граммара харидорӣ карданай. И ҳамаги шумо да меғалта 40 сомон. Ана и боша дӯстои азиз, и боша шумо да 60 сомон меғалта. Шумо ира метавонед ки 4 тақсим кунед, барои ки 4 дона 50 грамма дорад. Маҳсулоти ширкати Атомӣ ҳамаш ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгоанд, яъне ки сифати олӣ доранд. Дар бораш метавонед бихонем, маълумот гирем. И паста чӣ фоида дорад? Бисёриҳо мепурсанд. Асосан ин паста барои дандон ае ки бо чанд функсияҳоям иҷро мекунад, ки ман метавонам реклама кунам, барои ки паста фақат бояд барои дандон бошад. Милкҳои дандонтона бақувват мекунад, ана айхунрезӣ мемононад. Она сахар қайт мешавем хе свежест. Хулоса як прополис тайёр кардашта ки баъда шумо нишон метини закази кардо мея хонаш мерава хай бифаҳмад ки баъди реклама омадагия мо барои реклама яъни компания ва маҳсулоташ мекушоем. Нигоҳ кунед чӣ хел пастаи